بشه خب نابود تانگی مجبوری است. سالن‌ها رو بیشتر میبرن. خیلی بخواه میروه نه خانه میروه یا و خیلی فرسوده و کوه نشده رفت. نه از طرف مؤسسه نه از طرف پدر و مادر. همه چیز تماشا کنه. پول تئاتر با همه آدمای میانه شدگی این همه اساس ندارد. همه یک چیزی شروع میشه نمیده که خطیه کودکان قناعت بخش شود. فهمیش کودک دیگر است پیشنهادی نمایش دیگر است. من کردن این نمایش‌های تئاتری نمی باشد. اهل هنر با تأسف همان لحظه‌هایро пеши назар меоранд ки чанд даҳ сола қабл пушти дари театрҳо тамошобин навбат мепоиду чипта дастрас менамуд. ҳоло бошад бештари тамошобинон хонандагони мактаб донишҷӯёнанд ки гӯё чиптаҳо аз нархи аслияшон гаронтар ва ба таврин маҷбурӣ аз ҷониби омӯзгорон ба онҳо фурӯхта мешавад. доир ба ин мавзӯъ чанд рӯзи охир аст ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ сарусадоҳои гуногун ба мушоҳида мерасад. همه میخواهد که بچه‌هاش развиты شود، همه چیز تماشا کنه. بشه خب نابود تانگی مجبوری است. بگین نگین میدن. کودک میدن و سالا بیشتر میدادیم. سالن‌ها رو بیشتر میبرن. خیلی بخواه میروه نه خانه میروه یا تا مجبوری نیست اینجا 20 میلیون در یعنی یک چیزی شروع میشه نمیده که خطیه کودکان قناعت بخش شود. омӯзгорон нақши театрро дар инкишофи зеҳнии кӯдакон ба манфиат арзёбӣ намуда иқрор мешаванд ки онҳо хонандагонро барои ба театр рафтан талқин менамоянд ва дар ҳолатҳои зарурӣ бо роҳбаладии худи онҳо хонандагон барои тамошои намоишномаҳо ба театр бурда мешаванд. албатта театр дар зинаи аввал санъат аст, фарҳанг аст, фароғат аст, истироҳат аст. кӯдак ҳангоми ба театр ворид шудан аллакай худашро як шахси дигар тасаввур мекунад, худашро дар як дунёи эҳсосот водор месозад. сароёсати маорифи шаҳри душанбе чанде пештар интиқоди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоиро мавриди омӯзиш қарор дода мавқеи худро оид ба фурӯши чиптаҳо дар муассисаҳои таълимии қаламрави шаҳри душанбе муайян намуд. сароёсат ҳама намуди ҷамъоварии маблағҳоро дар муассисаҳои таълимӣ манъ ва ғайриқонунӣ медонад. масъулони маорифи шаҳри душанбе мегӯянд ки дар муассисаҳои таълимии ҳудуди пойтахт ҷалби маҷбурии хонандагон ба театр аз ҷониби омӯзгорон мушоҳида нагардидааст. эълони нашр гардида ба хотири пешгирӣ аз ҷамъоварии маблағҳои ғайриқонунӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва томактабии шаҳри душанбе будааст. харидани чиптаву ба театр бурдани таълимгирандагон бо розигии волидон будааст. вақтҳои охир тариқи шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ арзу шикояти шаҳрвандон аз тамоми гӯшаву канори кишвар вобаста ба ҷалби маҷбурии фарзандонашон ба намоишҳои театрӣ яъне ҷо дошт ва ин иқдом аз ҷониби сароёсати маорифи шаҳри душанбе ё ин масъала аз ҷониби сароёсати маорифи шаҳри душанбе ба таври фаврӣ мавриди омӯзишу баррасӣ қарор дода шуд ва дар шабакаи иҷтимоии интернетӣ дар саҳифаи расмии сароёсати маорифи шаҳри душанбе матни яъне муроҷиати сароёсати маориф инъикос гардид ва дар ин замина бо ҷалби падару модар яъне ҷалби фарзандони онҳо ба намоишҳои театрӣ танҳо дар вақтҳои фориғ аз дарс яъне таъмин карда шавад. овозаҳое ки гӯё аз нархи чипта зиёдтар маблағ сидонида мешавад ин ҳама асос надорад, зеро дар чипта ҳам сана ҳам маблағ ҳам макон соати театр баргузории он дарҷ гардидааст. хонандагон дар сурати ба намоишномаҳои театрӣ ҷалб карда мешаванд ки мувофиқаи ниҳодҳои дахлдор ҳосил шуда бошад. ин ҳам бошад муроҷиати хаттии театрҳо ба вазорати маориф асту баъдан ирсоли мактуби мувофиқшуда ба сароёсати маорифи шаҳри душанбе ва шуъбаҳои маорифи навоҳии пойтахт. мақсади сароёсати маорифи шаҳри душанбе аз нашри ин эълон ин манъ кардани намоишҳои театрӣ дар муассисаҳои таълимӣ намебошад. танҳо мақсад аз ин аст ки ҳарчи бештар масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дар ин замина яъне иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд таъмин карда шавад. ҷалби хонандагон ба театр дар ҳоле иҷоза дода мешудааст ки агар мазмуну муҳтавои асари саҳнавӣ дар қолаби барномаҳои таълимӣ ғунҷоиш гирад ва волидон барои ба театр рафтани фарзандон зиддият надошта бошанд. ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба театрҳои худи ҳудуди шаҳри душанбе ки бевосита бо мактубҳои расмии мақомотҳои дахлдор сурат мегирад, дар ҳамин мактуб ҳам
دقیقاً درج می‌گردد که فارغ از درس و در روزهای استراحتی باید که صورت گیرد با راضیگی والدین. گرچند که در همه خانه‌ها آینه‌های نیلگون و این شبکه‌های اینترنتی که موجود است، باز علاقه با کودکان می‌خواهند که به تئاترها سفربر کرده شوند و این کودکان را یک غذای معنوی می‌دهد. و البته ما با پدر و مادران نیز همکاری زیست داریم و با خواهش پدر و مادران می‌توانیم که در هر یک 3 ماه کودکان را به تئاترها سفربر نماییم. тавре мо мушоҳида намудем на ҳама вақт намоишномаҳои театрӣ ба тамошобинон хосатан наврасон писанд меоянд. зеро пас аз тамошои филмҳои гуногун мазмуну мутолиаи асарҳои мухталиф жанр, наврасон ҳам зирактар гардида хоҳиши дидану тамошои ҳамон чизеро доранд ки барояшон ҷолиб асту нав. ҳамин аст ки аксаран курсиҳои толорҳои театрҳо холӣ монда, таваҷҷӯҳи бинанда ҳам барои тамошои асарҳои саҳнавӣ камтар гардидааст. агар чунин нест, пас пурсида мешавад ки чаро чунин аст, вале аҳли ҳунар дар посух ба ин суол ҷавоби худро доранд. ҳамарӯза талош мекунем ки театр як нақши муосиреро дар ташаккули афкори ҷомеа дошта бошад ва ин корро албатта ба субот бирасонад. мо ҳунармандон талош мекунем ки намоишномаҳои рӯи саҳна биёрем ки ҳам ба завқи калонсолон, ҳам ба завқи ҷавонон ва ҳам ба завқи кӯдакон мувофиқ бошад. ва албатта ин намоишҳо бояд ҷавонон ва кӯдаконро дар самти албатта ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва албатта меҳру сафо тарбия мекунад. баъзе аз падару модар ба ҷиддият аз намоишномаҳои бачагонаи театрҳо интиқод намуда изҳор медоранд ки бо пешниҳоди чунин саҳнаҳо ки аксаран ба наврасону ҷавонон ҷолиб нест ва ё мазмуну муҳтавои сарсариву хасакӣ доранду солиёни сол дар репертуари театрҳо такрор ба такрор ба намоиш гузошта мешаванд, боло бурдани ҳисси хештаншиносии хонандагон амри маҳол аст. 20 минут баъзе ҳамин як чизе шурӯъ мешава намеда ки сатияи кӯдаконон қаноатбахш шавад. баъзе намоишномаҳое ҳастанд ки дар он ҷо дар вақте ки ҳамон намоишнома сар мешавад аллакай хастагӣ эҳсос мешавад ва одам намехоҳад ки дар ҳамон театр то охир истад ва он намоишномаҳоро тамошо кунад. зиёд ҳунармандоне ҳастанд ки нақшҳои худро самимӣ иҷро мекунанд, аз таҳти дил иҷро мекунанд ва ба ҳамон намоише ки ҳастанд ба он дода мешаванд. ва боз мутаассифона баъзе намоишномаҳое ҳаст ки дар он ҷо як либоси махсусро талаб мекунад, аммо баъзе либосҳое ҳаст ки дар он ҷо мувофиқат намекунад ва хеле фарсудаву кӯҳна шуда рафтаанд. вале дар ин радиф ҳастанд онҳое ки ҷалби фарзандонашонро ба театр аз манфиат холӣ надониста аз фурсати пешомада истифода мебаранд, то фарзандонашон барои тамошои намоишномаҳои саҳнавӣ рафта ҷаҳони маънавии худро ғанӣ созанд, чунки аксари чунин волидон дар овони хурдсолии худ ба театр рафта натавонистаанд. деҳа калон шудам, на аз тарафи муассиса, на аз тарафи падару модарон ҳамин хел иқдомҳо пеш гирифтанаш шуда буданд. хушбахтона дар давраи донишҷӯям аввалин бор дар курси якмӣ ба театри ҷавонон, баъдан ба театри лоҳутӣ ва баъдан опера балет ва умуман бигӯем ки мо баъди 18-20 солагӣ ба театр ба ҳамин чизҳо шинос шудем. аммо имрӯз хушбахт ҳастам ки фарзандам дар синни 6 солагӣ 5 солагӣ аз давраи боғча ба театр ҷалб карда шуд ва имрӯз ба як бисёр чизҳоеро медонад ки ман баъди 18-20 солагиам фаҳмидам. санъатшиносон бар он назаранд ки тамошои бодиққати асари саҳнавӣ баробари мутолиаи як асари мукаммали насриву назмӣ аст, вале ба шарте ки ба моҳияти он тамошобин сарфам рафта тавонад. инчунин ҳангоми тамошои бодиққати асар дар саҳнаи театр ҳама ҳиссиёти бинанда фаъол гардида касро ба фикр кардан водор месозад. тамошои пайвастаи намоишномаҳои театрӣ бошад ба иқрори аҳли ҳунар дар наврасон ҳисси кунҷкобӣ ва таҳлилро фаъол мегардонад. бисёр вақт мешавад ки занг мезананд падару модоро ки мисол пагоҳ ман метавонам фарзандамро ба театр биёрам, чӣ намоиш дорем? яъне мо бисёр вақт наметавонем дар театр ҳамун чхеле ки ваё мехоҳанд, ё ки мегӯем мо пагоҳ намоиш дорем соати 4
намоиш барои насли калонсол аст ва дар худи барномаи намоиш аст ки аз яъне хурдсол набояд ба намоиш дорад, чун мавзӯи намоиш дигар аст, фаҳмиши кӯдак дигар аст, фаҳмиши намоиш яъне чӣ мегӯям пешниҳоди намоиш дигар аст. Баъд мебинем кӯдакҳои хурдсола мераванд. Намоише ки мо ҳозир пешниҳод мекунем барои ин кӯдак вазнӣ мекунад, яъне ақли кӯдак ин намоиша намефаҳмад. барои мисол ҳаст намоиш дирафши коваёнӣ, яъне ин намоиш аз шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ гирифта шудааст, ҳамагон медонанд, ва ин намоиш дар асоси рамзҳо рӯи саҳна омадааст ки кӯдак рамза намефаҳмад. барои кӯдак махсус намоишааст ки мисол аз қабили бузаки ҷингилапо, мана шоҳ духтар фифеля, намоишааст ки сода ва тарзи ҳамон фаҳмиши кӯдак рӯи саҳна орад. аслан ҳамонҳое барои ба театр бурдани фарзандонашон изҳори нигаронӣ мекунанд ки арзиши чиптаҳо барояшон гаронӣ мекунад. пули театр меган, пули театр як нархе меган ки ӯ нарх ҳамун ман худам агар ҳамин херавам ҳамун нарх ҳастай. бигем ки пули театр бо ҳамин одамои миёнарав шудагия мисол агар ӯро да маълим 5 сум биган, ӯ маълим ҳатман вая 7 сум ё 8 сум мегад ба талаба. ҳама ҳамина мехоҳанд ки ҳамин таҳти назорат бигиранд, ҳама ҳамира чорабинӣ кунанд, мисол ки ҳамин ба падару модаро мисол ҳамин сабуктар биғалта. ҳеҷ кас ҳамамон кӯшиш мекунем ки фарзанди мо обод шава, илм биомӯзад. вале волидоне низ ҳастанд ки барои ҷалби фарзандонашон ба театрҳо ва тамошои филмҳои тарбиявӣ изҳори қаноатмандӣ намуда аз ин иқдом ҷонибдорӣ мекунанд. танҳо ҷалби хонандагон бояд дар ҳоле бошад ки тамошои намоишнома ба вақти соатҳои дарсӣ рост наояд. мо розӣ ҳастем ки бачаҳои мо ба тамошои театр раванд, чунки театр ба онҳо бениҳоят дар тарбияашон таъсири хуб мерасонад. театр барои кӯдакон барои чӣ зарур аст? дар вақти ба театр рафтан онҳо рафтори хуб, бад, қаҳрамонҳои манфӣ, мусбат шинос мешаванд. онҳо театр ба кӯдак ҳисси қаноатмандӣ, хушҳолӣ, димоғчохӣ ва рӯйҳаи эмотсионали кӯдакро бой мегардонад. дар натиҷаи қиёси андешаву назарҳо ба ҳамин хулоса метавон расид ки аз рафтани театру тамошои асарҳои пурмазмуни тарбиявию ахлоқӣ касе зиёне надидааст ва дида ҳам наметавонад. зарар танҳо дар ҳамон ҳолест ки даст ба ҷайби хонандаву волидайн зада шаваду чипта дар муассисаҳои таълимӣ қиматтар аз театр фурӯхта шавад.